бе ту ба гузар на рӯзу не наврӯз аст. сӯзи ба ҷигар расида пайкарсӯз аст. рафтам ба суроғ адочаву гаштам гум. хобам ба хаёлату бихезм рӯз аст. бори ғам адоча бар ғами зиндагӣ бор. ту рафти мазору ман шудам бастаи дор. сер аз ғами зиндагиву сер аз ғами ту. бенони танӯр адочаҷон гушнаи зор. ашкам набарад ҷабини ғамшӯри маро. зӯри ғам адоча бишканад зӯри маро. имрӯз барам ба дидам обу пагоҳ. беди гӯри ту соя кунад гӯри маро.